салом алайкум хонандагони азиз, ба шумо хабари хуш дорем. рӯзи 15 июл маркази омӯзишии интеллект курсҳои худро оғоз мекунад. шумо метавонед то 15 июл омада дархости худро барои таҳсил гузоред. мо дар якҷоягӣ низоми нави таълимиро ба роҳ мондем ки аз соли 2014 ин ҷониб фаъолият дорад ва барои дохилшавӣ ба донишгоҳи олии кишвар ва берун аз он ҳамтона дорад. соли ҷорӣ 254 нафар талабагони интеллект имтиҳони маркази миллии тестиро барои дохил шудан ба донишгоҳи тиббӣ бо муваффақият супориданд, ки дар он зиёда аз 100 нафар аз 480 балл боло гирифтанд. бартарияти маркази мо устодони бо таҷриба, усули нави таълим, кӯмаки шабонарӯзӣ бояд қайд кард, ки китобҳо ва тестҳои сайенсӣ дар худи интеллект омода ва таҳия карда мешаванд. чунин шакли таълим имкон дод, ки бисёре аз довталабони мо дар бонуфузтарин донишгоҳҳо ройгон таҳсил кунанд. то имрӯз интеллектро зиёда аз 1500 нафар хонандагон хатм карданд. дар озмуни 10-гонаи беҳтарини соли 2021 ки 14 нафар ғолиб омаданд, 10 тояшон аз интеллект буд. мо ба сифати таълим диққати ҷиддӣ медиҳем. дар рафти омӯзиш зуд сайенсҳое мегузорем, ки савияи дониши моро муайян карда имконияти такрор кардани мавзӯъҳоро медиҳад. ҳадафи ягонаи мо ба донишгоҳҳои машҳуртарин дохил кардани шумо аст, зеро муваффақияти шумо муваффақияти интеллект аст. ҷойҳо хеле кам мондаанд. фурсатро аз даст надиҳед. мо шуморо интизорем.